ҳайати ҳакамон ва меҳмонон тибқи низомномаи фестивал узмуни ҷумҳуриявии телевизионии эҷодиёти халқ Андалеб 2021 аз намоиши гӯшаи ҳунарҳои мардумӣ дидан намуданд. Дар намоиши ҳунарҳои мардумӣ ҳаваскорон маҳсули дастони хешро аз қабили кашидадӯзӣ, гулдӯзӣ, чакандӯзӣ, атласу адрасбофӣ, маҳсулотҳои заргарӣ, муҳрадӯзӣ, кишоварзӣ, хӯрокҳои миллӣ, санъати расомӣ, созҳои мусиқиро ба намоиш гузоштанд ки басо ҷаззобу диданӣ ба назар мерасид. сипас намоиши ҳунармандони аҳли ҳунару фарҳанг пешниҳоди ҳакамон гардонида шуд. муҳтавои шеъру сурудҳои дастаҳои ҳунарӣ ба мавзӯъҳои истиқлоли давлатӣ, меҳру муҳаббат нисбат ба ватан, инъикоси рӯҳияи хештаншиносӣ, ватандорӣ, ифтихори миллӣ, тарғиби арзишҳо ва мероси пурғановати фарҳанги миллӣ, тарғиби ҳунарҳои мардумӣ равона гардида буд ки аз ҷониби ҳайати ҳакамон хуб пазируфта шуд. ҳунармандон аз рӯи 12 номинатсия баромад намуда дар номинатсияҳои бозори ҳунар, суруди ҳамсароён, намоиши либосҳои миллӣ, суруди яка, рақси яка, навозиши умумӣ, навозиши яка, суруди анъанавӣ, маҳорати баланди эҷодӣ нишон дода, бо баҳогузории ҳайати ҳакамон Нохияи Ёвон соҳиби 111 ва Нохияи Чаббор Расулов бошад сазовори 111 аз 7 хол гардиданд. зикр гардид ки ҳадаф аз баргузории фестивал озмун намоиш додани дастовардҳои ҳунарию фарҳангӣ 30 соли истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҳунарҳои мардумӣ буда иқдоми хуб барои дарёфти чеҳраҳои бодиду нигоҳи нав мебошад. ёдовар мешавем ки бахшида ба 30-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ва солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ бо ташаббуси Вазорати фарҳанги ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳамкорӣ бо Кумитаи телевизион ва радиои назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, Иттифоқи ҳунармандони Тоҷикистон аз моҳи март то нимаи якуми моҳи август бо иштироки дастаҳои ҳаваскорони санъати шаҳру ноҳияҳои мамлакат фестивал узмуни ҷумҳуриявии телевизионии эҷодиёти халқ Андалеб 2021 ҷараён дорад.